рӯзи 1 июни соли 2021 ҳаҷвинигори маъруф, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, дорандаи ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ дар соҳаи адабиёт, санъат ва меъморӣ, коргардони театр ва синемо Убайдулло Раҷабов дар шаҳри Душанбе дунёи фониро падруд гуфт. Убайдулло Раҷабов 80 сол дошт. Далели марги ӯро гирифторӣ ба бемории ҳамагири COVID-19 унвон карданд. дар ин бора Шаҳзод Раҷабов, писари ин ҳунарманди тоҷик, ба Азия Плюс хабар додааст. дирӯз ба ин беморӣ гирифтор шуданд ва имрӯз моро тарк карданд. То ин вақт бемор набуданд, ба маҳфилу нишастҳо мерафтанд, гуфт Шаҳзод. Убайдулло Раҷабов 20 марти соли 1941 дар ноҳияи Данғара таваллуд шудааст. ҳунарпеша, коргардони театр ва синемо, ҳаҷвинигори саршиноси тоҷик, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон, дорандаи ҷоизаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллои Рӯдакӣ дар соҳаи адабиёт, санъат ва меъморӣ дар соли 1998. хатмкардаи студияи маҳорати актёрӣ назди Театри давлатии Академияи драмаи тоҷик ба номи Абулқосими Лоҳутӣ соли 1964 ва донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода дар соли 1982. Убайдулло Раҷабов ҳамчунон ба унвони раиси Кумитаи телевизия ва радиои Тоҷикистон низ солиёни зиёде кор кард. аз ин пештар ӯ бо ҷамъ аз ҳунармандон ва пайравони мактаби эҷодиаш дар солҳои сахту сангини ҷанги шаҳрвандӣ театри миниатюрии Оинаро таъсис дода буд.